салом бинандагони хабартиҷӣ, умедворам ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. имрӯз нархи билети самолёт парвоз Москва Тоҷикистон ва байни фақат столицаҳо мешавад, аз Душанбе ба Москав. Чӣ хеле ки мо шумо медонем, албатта дар миёни карантин як соли гузашт, як соли ровна, ва ҳама медонад ки чӣ хел парида, чӣ хел омода истоданд ва нархи билетҳо хеле гарон буд паси ду моҳи охир. Ва имрӯз дар нишасти маҷлисӣ ҳамаи хатсайри Душанбе Москав ва дар бораи ин гап рафт ва гуфтанд ки нархи билетро аз $450-500 набояд боло шавад. Барои он ки ҳозир ба ҳамаи мо қаин аст ва ҷои корам нест, дар Тоҷикистон азоб ва дар Москавам ҳатто ҳамин. Барои ҳамин дӯстони азиз, ҳамин нархи билетро бояд аз $500 зиёд нашавад. гуфтанд ҳар ҳафтае як маротиба парвоз мешавад байни Москав Душанбе. Ва ин дар мобайни як ҳафта як самолёт мепарад ва аз он ҷо бармеояд ба Тоҷикистон. Ин ҳафтае ҳар ҳафта рӯзи сешанбе мешавад парвози Ютейр ва парвози Somon Air. дӯстони азиз, ҳамонам одамоне ки на ҳама метавонад парвоз кунад, ин парвозҳои ҳолиам чартерӣ аст. барои ҳамон одамҳое ки мехонанд, студентҳо, одамое ки оилаҳошон дар ин ҷо ҳастанд ва ё метавонанд парвоз карда биёянд, ё шавҳараш дар инҷа, ё ки зану фарзандаш дар инҷа аст, ҳамон одамое ки зарурӣ ҳастанд метавонанд билет гиранд биёянд. ҳамонам дар Душанбе мераванд ва дар он ҷо менависанд ному насаб, ҳамаи чизҳоро, документҳоро тахт мекунанд, ба парвозҳо мекунанд. парвоз ҳам ту ранги пештара намешавад. барои ҳамин дӯстони азиз, ҳоло нигоҳ мекунем ки як соли дигар дар мобайн ҳаст то вазъият нақз шуданаш. вазъият нақз мешавад, як соли дигар ин парвозҳо ранги парвозҳои пештара мешавад. дар як ҳафта 2-3 маротиба парвоз мешавад. ҳолон ки аз одамҳое ки бекор буданд дар Тоҷикистон, онҳо метавонанд биёянд ба кори худ машғул шаванд ва документ кунанд ва ранги пештара кор мекунанд. главнаи чиз ҳамин буд ки мардум биёянд барои пулкоркунӣ. дӯстони азиз, фикри шумо чӣ хел аст ва кӣ билет харид? ҳолон чанд сум билет харидед? ҳатман нависед дар комментария, то ки дигар одамҳоям фаҳманд, ва лайк монед. Дар комментария ҳатман нависед.